Короче, гапорамон браҷон гӯш кӯ, як чӣ пурсам. Ҳамин доми хид монда як духтараки чашм сиёҳак омада. Я случайно намешносиш, номша намедонӣ чи ай? Мадина буд ба фикрам. Мадина? Ай, бекин нахдиш пурам. Баъд занг месам, давай. Ба кӯча мерави ба ҷон накрута, ба кӯча мегзари ба ҷон накрута. Ки дилма бурдаи бовар кидихта, ки дилма бурдаи бовар кидихта. Рӯй моли сари ту ҳазор гул дора, рӯй моли сари ту ҳазор гул дора. Ошиқат шидим лихта кишти бобота, ошиқат шидим лихта кишти бобота. Мадина ҷони мани, ороми ҷони мани, Мадина ҷони мани, моҳи тобони мани. Бо ман бимони, дӯстат медорам, бо ман бимони, дӯстат медорам. Дартаки доми ту айша то сар, ту дихта ай ҳолам надори хабар, чӣ ба ту ай ҳолам надори хабар. Ба нозу хандаот бурдай дили ман, ба нозу хандаот бурдай ишқи ман. Бихоҳӣ нахоҳӣ мешай ту ай ман, мехоҳӣ намехоҳӣ мешай арӯси ман. Мадина ҷони мани, ороми ҷони мани, Мадина ҷони мани, моҳи тобони мани. Бо ман бимони, дӯстат медорам, бо ман бимони, дӯстат медорам.